28 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз анҷоми сафари корӣ дар шаҳру нояҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва мулоқот бо фаъолони вилоят ба шаҳри Душанбе баргаштанд. маросими гусели пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи шаҳри Хорух мисли лаҳзаҳои истиқболи эшон бо шукӯҳу шаҳомат ва эҳсоси баланди сипосгузории мардуми Бадахшон доир гардид. сокинони вилоят бо садоқат ва муҳаббати самимӣ ба роҳбари давлат меҳмони олимақомро дар фазои пур аз эҳтиром ва шодиву нишод гусел карданд. аҳли фарҳанги вилоят бо ҷалби ҳунармандону сокинон барномаи ҷолиби фарҳангӣ манзур намуда сурудҳо дар васфи ватан, пешвои миллат ва муҳаббати мардумро бо эҳсоси баланд иҷро карданд. лаҳзаҳои гусел воқеан ба як саҳнаи эҳсоси миллӣ ва арҷгузорӣ ба сиёсати хирадмандонаву инсондӯстонаи пешвои хирадманд табдил ёфт. آمدی و میروی ای پیشوا از بری ما رهبری ما جان ما همه مشتاق دیداری توی زود چرا میروی حیران ما сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки аз 25 то 28 июн дар нояҳои Дарвоз, Ванҷ, Рӯшон, Рошқалъа, Шуғнон ва шаҳри Хорух сурат гирифт, ба ифтихори таҷлили ҷашни умумимиллии 28-мин солгарди ваҳдати миллӣ доир гардид. дар ҷараёни ин сафари пурбаракат пешвои миллат як силсила иншооти таъиноти гуногунро мавриди истифода қарор дода ба сохтмони як зумра иншооти нав санги асос гузоштанд ки ҳамаи он самараи сиёсати созанда ва ғамхории бевоситаи сарвари давлат нисбати мардуми сарбаланди Бадахшон мебошад. яке аз ҳадафҳои муҳими сафари пешвои миллат мулоқоти рӯбарӯ бо мардуми сарбаланди вилоят, шунидани пешниҳоди онҳо ва таҳризии нақшаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон арзёбӣ мегардад. ضمن این ملاقات‌ها سرور دولت ساکنان ولایت را با 28 سالگی جشن وحدت ملی تهنیت گفته برای وسعت کارهای آبادانی
و آمادگی شایسته با تجلیل با شکوه 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان راهنمایی کردند. مراسم گسیل پیشوای ملت در شهر خوروغ تجسم احترام، ارجگذاری و پیوند ناگسستنی مردم با سرور دولت است.